ассалому алайкум дӯстони азиз. ба шабакаи қадамшо исоев обуна шавед. раҳмат ба шабакаи қадамшо исоев барои ташкили беҳтарин шабака ки ном дорад қиссаҳои зиндагӣ. ман 26 сол дорам. аз зиндагӣ чунон дилмонда шудаам ки мисли девонаҳо мегардам. касе маро фаҳмида наметавонад. зиндагӣ кардан намехоҳам. чанд бор ба худкушӣ даст заданӣ шудам, аммо боз аз роҳам гаштам. ҷавонеро 2 сола аст дӯст медораму бо ҳам будем. ба наздикӣ ӯ бо дигаре оиладор мешавад. қариб 3 моҳ мешавад худамро аз ҳолати ногувор раҳо карда наметавонам. на мусиқӣ, на тамошои филм, на муҳити серодами хонавода, на вохӯрӣ бо дӯстон. умуман касеву чизе танҳоӣ маро пур карда наметавонад. шабҳо мисли девонаҳо хобам намебарад. рӯзона дар коргоҳ ҳарчанд дар муҳити ҳамкорон ҳастам, вале хаёлам дар дигар ҷой аст. вуҷудам месӯзад. шабу рӯз фикр мекунам, гӯё чизе маро мегӯяд: аз ин дард халос шудан хоҳӣ, худро куш. шояд хонандаи азиз маро гунаҳкор кунед ё ахмақам гӯед, вале ман дар воқеъ чунин ҳолат ҳастам. борҳо ба дӯстдоштаам занг задам. хоҳиш кардам ки ақаллан гоҳ-гоҳ дӯстона зангам зан, то аз ин ҳолат халос шавам. ӯ инро рад кард ва гуфт: ман бо дигаре оиладор мешавам ва умуман дигар зангат намезанам. ту бояд аз пайи зиндагии хеш шавӣ. бале, шояд ӯ дуруст мегӯяд, аммо ман рӯзҳои гузаштаро фаромӯш карда наметавонам. ӯ ҳамеша дар пеши назарам аст. ӯ ишқи маро бовар намекунад. ҳамеша маро маслиҳат ва насиҳат мекунад. охир касе муҳаббати маро бовар карда наметавонад. касе дарди маро фаҳмида наметавонад. умуман зиндагӣ кардан намехоҳам. дӯстдоштаи ман маро фаҳмида наметавонад. медонам аз зиндагим рӯзҳои бешбашумор мондааст. барои ӯ хушбахтӣ мехоҳам. агар ӯ дар як моҳ якбор ҳам маро дӯстона занг занад, шояд ман роҳи зиндагиамро дигар кунам. чанд бор хостам аз ошёнаи баланд худро партоям. боз худро доштам. зеро ӯ моҳи сентябр тӯй дорад. мехоҳам ӯро аз дурам бошад ҳам як бор либоси домодӣ бубинам. вақте инсонро одами наздиктаринаш дардашро намефаҳмад, ӯро ягона роҳи аз дард халосшавиаш худкушӣ аст, ҳарчанде охиратро ҳам месӯзонӣ.